Пага ман ҳамин масъаларо бину. Чӣ навиштем? Навиштем. Огоҳ кардӣ моро, огоҳ кардӣ пешакӣ, пешакӣ моро, моро кардӣ. Ҳамин рӯз огоҳ, ҳамин рӯз кардӣ огоҳ. Шав ина шуд, шав омадӣ баъди соати корӣ омадагӣ, баъди соати корӣ омадагӣ, баъди соати корӣ чӯ омад омадӣ, нагуфтӣ соата дидаси яка чандай. Васая ки ӯ карад, ҳамаро шикастӣ. Роиса чӣ меги? Накун, назотам, эй эй эй, Абубакр, мон, мон. Чӣ меги? Мо, мо, мо. Чӣ меги? Чӣ меги? Чӣ меги? Бароса чӣ меги? Зур. Зур чӣ меги, зур? Ай бо изора намедонӣ. Ҳама ки. Иса бигира. Бигиша, бигиша иса. Иса бигиша. Намедорои хона. Намедорои хона, ма туро тоҷикӣ фаҳмондастам. Басаи хеле кора. Басаи ма туро тоҷикӣ фаҳмондастам. Файрод ка, файрод ка, касеро файрод мекунӣ, файрод ка. Багир аз иса. Багир аз иса. Ба пага вазифат иҷро ка. Ай бо изора наза, ай худо битарс. Худо задия. Где идут, там уйдут. На кого гуфтесам? Не! Чӣ мегӣ? Хони ту нест. Хони ту нест. Э, биканда. Кор буд намешавад. Ай ман ман баъди корро кардистам. Вақти кор накунед, бояд бо боздошт биёред. Хишя! Кор чия? Я бор шикасти, акадам назадам, ҳеҷ хона рафт. Хона гирифт. Э, ҳамона ба худо ҳозир хона як кашмо гирифт шумо. Бигир. Ту мана каси. А ту гуфтесам буро гуфтя. Ма дар ин бега намекунам. Ама кай хун мекунӣ? Пага биёем баста. Накан. Нестан накан. Нестан накан. Иҷозат намедиҳӣ. Нашкан гуфтесам. Нашкан. Созака? Барои хайри Давом мекунем. Давом мекунем. Давом мекунем. Несыз böyle. Дим саҳаби ку. Буро, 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 айда набор якан чи. Нанависа женисатко. Ман навиштам, ой навиштам. Ина нависа. Надор, ҷоштамон. Тоҷикӣ фаҳмодестам он ҷошта. Нестам он ҷошта. Он ҷошта. Маим, маим нестум. Мон ҷошта чизои вая. Мон, мон исо. Мон тоҷикӣ фаҳмодестам. Гӯш дара. Намекунам холӣ. Намекунам холӣ. Намекунам. Шикастагиотон кади ҳама. Ту ҳама кати хели. Мо 15-ум одамем дар ҳама хели кадести. Накам суб, накам ката. Чи тамара сурат мегирӣ? Ту чӣ ҳақ дорӣ? Шумо мама тоқати. Дастат сар дода. Она ҳар съёмка ка. Съёмка ка даст мегирад. Муттаҳам ти. Муттаҳам ти. Дихи мардума бихӯр. Ай бо изора бидон. Ай худо буда. Э мур ба ҳамон рӯз. Э хонда хурда. Э мур ба ҳамон рӯз. Э барои тиҷаи ту номуталаф омадӣ ҷамъи хеле кор мекунӣ, ай бо изора намедонӣ, худто ба девонагӣ медозӣ, мардумро фиреб мекунӣ, ҳа, зарурё мегардӣ. Э мур ба ҳамон рӯз. Мур ба ҳамон рӯз. Як бор гап намезанам, ду бор охи басмадаги сохи ака. Пул бурдум, табла нагирифтӣ, ду бор пул бурдум. Ҳани нигора. Рафт ҳамҷо. Чӣ уҷа меравад? Уҷа кор куҷо мебара бегаҳда? Бара бугӯшам. Дар бегаҳ баъди кор меяни хеле мажмур мехонам. Ахмақ. Коғаз гирифта омада. Хоб. Не, то пага, ай, ман бабарам, мебарам. Пага, биёй, пага. Ман кани бинам, ҳам барам, ҳам биёй. Е, проблема, вай, вай. Ягон, ай, безорма. Чанд қадам меоӣ? Не, чӣ тинҷа. Ӯ кара ним мара ҳамаро шикастан рафтан, ҳечи нагуфтем. Вай карда. О, як кора. Ха омадан. Ҷозаи този. Наоварди кӯдакҳоро бигирӣ дар пеш чашм фарсои ӯс киҷо мераванд кӯдакҳо дар иғоти шаб? Иро фикр намекунӣ? Дар вақташ ахмақӣ карда чӣ набурда ку нотариус, бе нотариус рафт туғрӣ кард ку короша. Худшо нозонида зада. Ҳа, ҳа, карда калаҷо монда нестӣ. Шумо ҳамин духтарам ахмақ кардагин. Э, ахмақ Ҳамин духтари бечора ку дадаши панҷ кӯдакай ку ахмақ кардагин. Меои ва як имзошо мегирӣ. Ай ва иззоро надониста. Э, ака, аз паҳлӯи гаму? Ҳа, уҷа. Бас бадаги соти гирифтари зиёдӣ. Е, блядь, амара шикронгу кара. Стенгоҳо шикастан, линҳо шикастан, чизо шикастан. Буди ушишара авбашр дар пои гардон кас надорад. Буги. Назан, ту наба чанд. Намекунем. Если внутри находится золото, деньги, это ляжет все на тех, кто его пытается открыть. Чӣ ба Это дочь, у которой ребенок инвалид, которая живет. Духтараш ҷияраш. Это вся их семейка. Вот они все вчетверо. Занг ҷо мера пашкаи мо. Вот здесь пытаются ударить старика-инвалида. Вот так ломают дверь. Отама нигоҳ кунед, аҳволше, чӣ қадр дастиаша нигоҳ кунед, ҳаром хирора нигоҳ кунед, ина ҳаром аҳволи инвалиди гӯҳидима бинед, нигоҳ кунед, ай ай безора бинед, ай бира бинед, худо бизанад шуморо, эй ҳаром хиро, эй э бимире ба амрӯзтон, эй бимире, мурдантон беҳ. Отамашон. Видите, в каком состоянии человек? Бачааш ина отама задесан, ина кашида бурдесан ша. Ина. Очад ягон чӣ намеша, очад хонаи мардума хурд тамом кард, ҳеҷ чӣ намеша очад. Ту мардума мусфад ин вайла наза ту. Бе зад ча мада съёмка дастай. Съёмка дастай отама чӣ задӣ? Ман гуфтум ки ҳамин мусафеда гуфтум назанӣ. Ту дилфуза чӣ мешӣ? Дилфуза чӣ мешӣ? Чӣ чӣ? Заде отама чӣ чӣ мехапреси? Тамом. Ин милиса куҷо буд? Адел намеё? О перан ё? Боз адел мебарам ки дар раст наметанша. Адел мебарам. Адел мебараша. Тош накади довар. Исмат! Это человек, который вместе с той женщиной Дельфузой, которая сейчас Исмат! дралась с пожилым человеком, инвалидом, он вместе с ней прокрутил всю эту сделку. Деньги они забрали себе, Исмат! вот, обманув человека, который якобы поставил в залог это хавли. Но изначально уже было все, знали о том, что это хавли не в залог ставят, а то есть больше его вернуть невозможно будет. Вот мы зашли на данный момент к этому человеку. Зовут его Исмат. Это папа. Салам алейкум. Шинохтема. Айда. Исмат эсан? Нестам. На гиҷа? Чӣ шуд? Нал бикишем кадам, накишем кана какара. Вот это большое хавли как раз этого человека. Подставное лицо. Которое заключает сделки. Сафаров Исмат. Ма Сайфиддин Мустафо. Хона Эй, гӯшка бизан бирайҷа. Эй, даста бигӣ. Ты не пойдешь отсюда, понял? Хони Вот бара этот залог человек. мондаги холи кадесам. Говорит, что без адвоката разговаривать он не будет. Посмотрите. Ман ман пула Человек. гирифт. Бох ма адела фурухти. Хонара адела залог монди. Биё бред ҷавоб та бугу уҷа. Вот время почти 9. Вот столько всего вынесли из дома. Шикастян. Вот от нового гарнитура матрас сломали, потому что все бросали как попало. Ина Самадова Дилфуза чӣ хел кард? Аз соатҳои 5 бегаӣ қатъи суҷоҷо баъди соати корӣ омада, ҳамаи кучма кашида бироварда партофтанд. Ҳамаи чиза мо шикастанд ина. Шаби доза бери хоб будем мо ина. Намедонем ки ҷо мақомот кунем, ягон мақомоти чӣ намегашона. Занаки номукаллаф дар любой чӣ мумкин ина и ҳавлӣ ҷои истиқомат намеяд. Ина иш ҳамешам ҳавлӣ буд, иша гирифт адел нафурӯхтак. Ози бо издалян истишдир монан ина, мо дар берин монда, ина кучмон ҳамон дар берин мондем ина. Ина мошиншон бо соҳиби хона шидан мошиношон қади ҷаҷа меояд дар зунан ҳамаш. Хонара залог мондагӣ Исмвай Сафаров Исмат. Соҳиби хона, соҳиби мулки аввал аввал будагишай. Дурӯғ кунан, гирифтан, мондан. Ина ҳози гирифтан, аҳвол кунан, дар берун мондан, дар барфи борон, ина дар берун мондан. Ҳамаи кӯдакон дар берун монем. Ҷо нест, дига. Мо дар дуруи хонаи ҳамсоя задагем, кӯчамонам зиёд бисёр ша.